Ассалому алайкум. Ман Саидов Абдурауф. Саидов Абдурасул писарам. 22 маянда квартира буронда бурафтагӣ телефон намекунад. Ман хавотир шудам. Агар Абдурасул агар гӯш карда бошӣ, агар пулат набошад, ман бо билети мегирам, биё гашти Тоҷикистон ба. Абдурасул бувад хавотир шудааст, ҳамамо хавотир. Агар гуҷонда набошӣ, ябо телефон кун ақала. Як рӯз телефон кардӣ, гам назадӣ. Ман хавотир шудастам. Ҳамин видеои паҳн кунтон, ким бинад. Ҳамин дастгирӣ кунтон. Майлаш, ҳоҷӣ, раҳмат шумова. Дӯстони азиз, авиакасса хеле бисёра, аммо мо ҳаракат мекунем, ки ҳар як кадомша ба қадри имкон кӯмак кунем. Бародари мо авиакассаи Бобои Лангариай, авиакассаи Бовария, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, аз номи мо салом бигӯед, иншалло ба тамоми ҷора иншалло чӣ кор мекунанд, билетҳошон ҳастанд ай Тоҷикистон, ай Москва, ай Москва Тоҷикистон, хулоса тамоми дунё. Аз номи мо салом бигӯед, авиакассаи Бобои Лангари. Ина ҳамҷа модарон, падароне ки ҷои кор надоред дар Москва, Московская область, документ муҳим нест. Ман овощной базаи акай Сабура шуморо реклама карда будам. Ҳозир, алҳамдулилло, бародари мо рафт аз Эрон, бо бори дунё зад, қариб 100 000 тон зад, 200 000 тон бор зад, бори мевагӣ, яъне ки перебори мевагӣ аз карто, ба ғайри банан дар ҳамаи ҳамаи мевагӣ дида мешавад. Ҷидо мекунӣ, кор вазмин нестай. Дӯстон меҳрубон, ба диққат гӯш кунед. Кадме патент дора, кадме патент дора, ҳар моҳ 5000-и зиёдтӣ метиҳанаш. Кадме надора, ягон сумуш наметиҳанд. Аввалаш парвардигору милисашан муҳофизат мекунанд ҳамон районан, яъне ки шефошу ериянд. Мақсад ӯ район беташшай, ҳар кадомта пропуск метиҳ. Вақте милисаҳо мехапанд, пропуска нишон метиҳ, сар метиҳ, иншалло. Агар аделам баран, аёча зангчу мезананд, сар метиҳ, беш тараф бечи. Баъд квартира меёванд, панҷкасӣ, чоркасӣ месте, зан бошӣ, мард бошӣ, занҳо хати занҳо, мардҳо мардҳо. Ба диққат гӯш кунед. Баъд ин, дӯстони меҳрубон, чӣ мекунанд? Агар ки бихоҳед, дар ҳамо ошхонаи ҷои ҳамо корхона мехӯред, агар ки нахоҳед, дар хутон авқот мекунед, мебиёред. Яъне ки агар ай корхона хӯрдед, 200 рубли то минус мекунанд дар ҳар як обедтон. Хуб, дӯстон, ба диққат гӯш кунед, як борга хоҳиш мекунам. Аз соати 7-и саҳар то 7-и бегаҳа кор, ай 7-и бегаҳ то 7-и саҳара, 24 соата. Уҷа моҳи якум рӯзи корӣ, яъне ки 12 соат кор мекунӣ, ки дар ин 12 соат як соат мақсад обедтай, баъд бо плюс намозотона мехонӣ, масҷид дора, алҳамдулилла, ҳама тарафа шароитош хубанд. Моҳи якум 1700-ӣ, моҳи дуюм 2000-ӣ сар мешавад. Бачаҳо 40, 50 ҳазор, 60 000 тоза каса карастем. Аммо хоҳиш мекунам, касе мере, марҳамат, кори тиёра, уҷа маҷбурӣ нест. Ман ҳозир ягон ташмора гӯшат маҷбур ба ҳамо овощной база набурда истодам. Мақсад ман реклама кардаистам. Кадме документ надорӣ, ҳуҷҷат надорӣ, шароити кор надорӣ, уҷа хиник шуда складовай склад бигум сразу ки нолавояй, нол. Давраи зимистунам нол кор мекунад, давраи тобистунам нол, яъне ки градус шада назар дорам, на хиникай, на гарм. Ба ҳамон хотир калтачаки хати кор мекунам. Бачаҳо, ина рақамҳо дар ҳамҷа мемонам, қатшо ҳамсӯҳбат ше. Хоҳиш мекунам, аз номи мо салом гӯй, илтимос, касе намере, гапи зиёдтӣ назанам. Битуне як лайка, як комментария хуб зане, як бародару модари тоҷик соҳиби ҷои кор шавад. Худо нигаҳдор, барори кор. Акай Сабурҷон, аз номи мо салом гӯй, худо нигаҳдор. Зиёда аз 100 нафар одам, мақсад ами ба ҳамин воситаи канали шумо 100 нафар одам омад, ки иншоалло раҳмон, ки 50 нафари ҳамин дар даруни ҳамин склад ози шабона кор кардасе, 50 нафари дигар. Мақсад оли ягон тоҷик як ясумаша фиреб кардагӣ нест. Чӣ бародар, 10 моҳ шид. Шумо чӣ, чанд хеш кор кардааст, акаҷон? 4 сол шид. Одамои бе документ, ҳамаи намуд шахс кор кардааст, туғри квартираоту на. Бародари азиз, ин ҳами Олга да, ҳами апаи Олга ма мо омадем, ин аз пеш. Ба диққат тамошо кунед, илтимос, ҳаракат кунед, видеоро дастгирӣ кунед. Худо нигаҳдор, рафтем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳаст, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Дӯстони меҳрубон, қарор дорем дар пеши бародармо акай Сабурҷон, ки алҳамдулилла ба морам устод мешавам. Мо қатъи бародар кор кардагим, нун хӯрдагим аз ҳамин ҷое ки мо қатъиши матада тайдас кор мекардем 3-4 сол пеш. Имрӯз шуда хак, алҳамдулилла, ҳар кас ба дими зиндагӣ худаш. Бародари мо ҳамон кор пешан ман ҳамин видео карда будам, як моҳ пеш буда ё 2 моҳ, 2 моҳ пеш видео карда будем. Бародари азиз, рӯз буд, ҳозир агар дурӯғ нагӯм, соат 4-и саҳар. Чори саҳара мехоҳем одаме ки шав кор кардиянд ва баъд як хушхабар дига ки ойликҳоро бардоштиянд. Боз акаҷона сухана метиҳем, иншоалло суҳбат кунад, баъд бо дарши бо ҳамаша гап мезанем. Тамошо кунем то охира. Салому алейкум. Раҳмат, ака, ки мақсад бо гапи моро рад накарде, омаде. Акай Бобоҷон, як бори дига омадагӣ буд 2 моҳ пеш. Мақсад, дар бораи ҳамин кор мо вай додагӣ будем, хабар додагӣ будем. Хай, чӣ хеле ки меган, мақсад, ойликҳо кам буд, ойликҳо кам буд. Ҳозир ойликҳоро бардоштанд. 50 000 буд, 1700 суми, 51 000 мешид. Мақсад ки ҳамира мо қатъи калоно маслиҳат кардем. Хай, калоно иҷозат додан, мо ойлика бардоштем, сменаи одама 2000 кардем. Сменаи одама 2000 иборатай, мақсад ки дар 12 соати корӣ, 12 соати корӣ ҳар як 2 соат пас перекур аст, як 40 минут обед аст. Баъд, мақсад ки аз 7-и бега то 7-и саҳара, ай 7-и саҳар то 7-и бега. Мақсад, бошам, бародаро, биёям, кор кунам. Бози ойликам хушрӯ шидаге. Кор кори вазмин нест. Ӯ карат қатъи акай Бобоҷон, мақсад, дуруни склад ба навор гирифтагӣ будем. Ҳозир бо ина имрӯз бо медурем, ба навор мегирем, ҳамаша мебинем. Дар чӣ бугум, документ дамо важный нестай. Документ агар дошта бошӣ, бисёр хуб. Агар патент дошта бошӣ, оформить мекунем официальный. Официальный ки оформить кардем, 5000 рубл зиёдтӣ мегирем. Мақсад, 60 000 не, 65 000 мешавад. Шахсое ки бо документ дорад, 5000 зиёдтӣ. 5000 бо зиёдтӣ метиҳем. Квартира меёбем, мақсад, квартира меёбем. Ин айсуми худтона, айсуми мо нест. Квартира ҳаста иҷа, дар ҳамин территориямо як 30-40 та квартира холиам бигем. Бародаро, хӯрданӣ, столовый, столовый як вақт авқот дамо ҳаст, не ки ҳаминам айҳисоби худтона, бародаро. 150 рубл, мақсад, снимать мекунам. Чӣ хел снимать мекунам? Мақсад, сум дошта бошӣ, наличный метиш, надошта бошӣ, 150 рубл дар журналаш қайд мекунам, менависад. Вақте ки зарплата гирифтӣ, мебарӣ, акай олӣ мегӯй, мақсад, бигир сумта. Ош, шӯрбо, ҳама чӣ дора. Баъд дар район одамое ки бе документанд, мо, шукронаи Худо, ки як 12-13 сол мешавад, ки дар ҳамин территорияи Бикова, Домодедово, Томилино, мақсад, Люберцы, ина ҳозир дар Литкарина қарор дорем. Мо ҷое ки мерем, ҳамун рафтану баровар мо отдельно мехарем. Отдельно вақте ки мо отдельно харидем, мо пропуск метиҳем ҳар як одама. Ҳаме вақте ки милиса қапид, ҳамун пропуска нишон метиҳ, ҷавобот метиҳанд. Мегӯй ки работаю сабура на овощной, тамом. Ҳаме овощной ки гуфтӣ, тамом, ҷавобот метиҳанд. Баъд, мақсад, бачаҳои ёш бошанд, бисёр хубай. Карад, акай Бобоҷон, чихеле ки ба навор гирифтӣ, як 100 та занак омад. Ай занак ҳозир бигем ки таъминем, занак бисёрай. Ҳамин бачаҳои ёш бошанд, бисёр хубай. Ай 2098, 86, 75 солошу, мақсад, солҳои таваллуд шуд, мақсад, то 40 солара, то 35, 45, мақсад, бо ине хеле 20 сола бошад, 25 сола боша, хеле бошад, беҳтарин ай. Бачаҳои ёш, бачаҳои ёш бошад, бисёр хуб мешавад. Ин, акай Бобоҷон. Хуб, дар ин реси, дар ҳамин видеое ки ҳозир мебурад, гуфтанӣ ки зан умуман дар кор нест? Не, дар кор ҳаст. Мисол, барои модаро, мақсад, бачаҳои ёш бошад, мо бисёртар, мисол, талабот дорем. Дар ҳами тахминан чанд қадар рабочий дар кор? Тахминан, мақсад, намегӯм ки занакам дар кор нест. Занак, мисол, 10 кас, 20 кас, 30 кас биёя, ҳеҷ гап нест, биёя. Агар бачаҳои ёш бошад, бо хубтаре. Бачаҳои ёш, касе ки ҳамин видеои, мақсад, моро мебине, ҳамин канали акай Бобоҷон дар подписаться кардагиен, мебинем, бе ягон фанду фреб, иншолло раҳмон, ки компания мо ягон фанду фреб надорам. Мо як солу 2 сол не, ман худам, агар хато накунам, ай 20 солагим бигем ки қатъи ҳамин калони ширкат, мақсад, ай Израиле, қатъи ҳамин одам ай 15 сол зиёд шуд ки мо кор мекунам. Мақсад, оли ягон тоҷик. Як ясумаша фреб кардагӣ нестай. То ҳами як ясумата мегирӣ. Компания мо фанду фреб надора бародаро. Ина мақсад ман ба ҳами уверенный вай мегӯм ки биёен кор кунен. Мақсад ки дар як моҳ 2 маротиба ойлик мегирӣ. 25 числа мақсад 10 000 дар кортай, 20 000 дар кортай, аванс менависем метиҳем, 5000 дар кортай, аванс метиҳем. 25 числа. А 10 числа зарплатай. Дар як моҳ бигем ки мо ама як ойлика ду тақсим мекунем метиҳем одама. Ягон фанду фреб надора бародаро. Касе ки ҳастӣ биёед кор кунем бибинем. Хуб дӯстони азиз, раҳмат ака Сабурҷон. Хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми шумо ки Аллоҳ шоҳид ҳамин саҳарӣ ба хотири модаро, падарое ки бекоранд, ба хотири бародарое ки бекоранд, бачаҳои ёше ки мегӯи кор нест, ака документ надорам. Мақсад ҳамин як ҳаракат кардем, гуфтем гап кучагӣ хам як бало карда баъзе ҳамин марда кап дод. Соҳиби ҷой кор мекунанд, ҷои хоб мекунанд, соҳиби нун мешавад. Фақат ҷунбурмадагӣ аз баъзе худмона ҳама дар назар надорам ва ба худ бикаше. Хоҳиш мекунем видеоро паҳн кунед, илтимос комментариҳои хуб бинависед. Калиме кор дорӣ дар вақти истироҳат ҳам комментари баъд аз камраем менависӣ, менависӣ, итарӣ накунӣ, аз Худо битарсӣ. Ман пол ниёз иншоалло ҷои корро нишон медиҳем, модаро қати падаро қати ҳамсӯҳбат мешавам, худтон ба чишми худтон мебинед ва гӯш мешунавед иншоалло. Агар бобоҷон зиёда аз 100 нафар одам мақсад ҳами ба ҳамин воситаи канали шумо 100 нафар одам омад, иншоалло раҳмон ки 50 нафари ҳамин дар даруни ҳамин склад ози шабона кор кардааст, 50 нафари дигараш рӯзона. Мақсад ки дамо 100 кас, 200 кас ҳам боша мегирем. Барои кори мо чанде ки одам бисёр дошта бошем, ҳамқа маҳсулот қабул карда метавонем. Мақсад ай дигар складо меорам. Мо ба уверенный мақсад мегӯм ки мақсад калонора ки биёре ҳамун бортамо переборш мекунам. Корхонаи мо чӣ вобаста? Перебор, перебор кардани бор. Ҳозир чӣ хеле ки мебинед, қати акай бобоҷон мерем, ҳамо маҳсулотое ки перебор мекунанд мардум, мақсад сортировка ба забони тоҷикӣ. Ҳамон корҳои мардумам мақсад ки мо нишон медиҳем, ҳама мебинем. Мебинем, мақсад бо вай мекунем. Иншаалло манам аввал хусус як бачаи қишлоқи худмона, як бо додари худмона, бо як ҷияни худма ба ҳаминҷа овардам иншоалло ки кор кунам барои худам. Кор кардам, ман айҷа нон хӯрдам, ман ягон фиреб айҷа надидам, алҳамдулилло баракат ёфтагӣ айҷа ба сари худам омада рафтам ки дар он ҳолат ман документам надоштам. Хуб тамошо мекунем ака Сабурҷон. Хайр видеоро ба диққат тамошо кунед, илтимос паҳн кунед. 60 000 ойлик ай 7 то 7 ам кор мекунӣ, шабо мебошӣ, бо ай рӯзона ай 7 то 7 бегая кор мекунӣ, 40 минут обед дорӣ. Агар як вақт обед дар ҳаминҷа столовая ҳаста 150 рубл чай мети, чанд намуд авқота мақсад ба шиками сер мехӯрӣ. Дӯстон ба диққат тамошо кунед, илтимос ҳаракат кунед, видеоро дастгирӣ кунед. Худо нигаҳдор рафт. Дӯстони азиз, мо қарор додаем дар ҳамин складе ки алҳамдулилло бародарон хоҳарон кор карда истодаанд. Иншоалло мо ҳаракат мекунем ки ҳар як кори модар, ҳар як кори бародаронро нишон бидиҳем. Худ картошка ҷудо мекунанд, себ ҷудо мекунанд, ана ин чӣ мекунанд, шафтолаи олуа ин ҷудо мекунанд. Мақсад ҳамаша ҷамъ мекунем, апикарада кам гап занам. Салом алейкум, бо як боринҷа. Ина чӣ хеле ки мебинед, мақсад ҳамин яшик 10 килоай, 5 килоай. Мақсад кори ҷа сабук ай, кори қинӣ надорад. Аммо картошкарам ки бошад, пиёзам ки бошад, акай бошад, мақсад фантовкаш мекунем. Яъне ки килоша кам мекунем, тамом. Кори надорад. Ҳамаи кора техника мекунад аз склади мо. Ягон кори мушкилӣ нест. Ина бародаро чӣ хеле ки мебинед, аяни воситаи канали шумо. Бале, бале, ҳамон видеое ки пешакӣ кардагӣ акай бобоҷон, бисёр одам омада. Ина бародар ябо худат ҳамин канали акай бобоҷон омада. Мақсад ки дар бораи ҳамин оила гап зан. 10 000 дига бар бошад. Баланд гап зан, натар. Мақсад баландтар гап. На, бародар Сироҷ уҷа биё. Камтар қабул. Сироҷ бародар чанд каши дар ҳамин склад кор мекунед? Чорум сола. Чорум сола. Дар ҳамин 4 сол ягон фанду фреби аймон дидӣ, ягон вай дидӣ? Сари вақт Ойлика мегирӣ. Ойлик кам буд, мақсад ойлика зиёд кардем, ҳозир мо мардум барои завқманд шаванд биёянд. Баландтарак гап занем. 45 000 буд ойлик кор мекардем. Ҳозир 51 000 шуда. Айнаи якум бой на якум гир омад 60 000 ойлик ай нормально ойлик. Соз ай кораш нормально, ай сабр. Завист одам ай худаш мекунад. Вақти кор накардӣ, кор чунуд мешавад. Вақти кор кардӣ, кор осон. Барои бародарое ки бе документ мақсад дар район мехапанд, чӣ хел ҳуй ту мекунанд мақсад? Ми ам фирма худаш мекунад. Мақсад мегӯяд ки одамои сабурен, мақсад пропуска нишон медиҳӣ. Мақсад пропуск пропуск дорӣ, пропуска нишон медиҳӣ, акай сабура занг мезанӣ, меояд мекунад. Ягон мушкиле нест, ягон сад дӯстони азиз, инҷа ин як модар дига кор кардаста ки ҳамин канали мо омадагӣ. Модарҷон, ҳамин фақат ҳақиқата гап зад. Аслан ду моҳ шуд омадем, зарплата гирифта шудем. Инаки мо чанд қаш зарплата 13 000 дига мо ина ҳамин ҳамин мо баланд кардем мақсад. Зарплата баланд шуд. Дар ҳақиқат кор ҳаст, баъзе нест. Ака, баъзе бародаро меоянд, шикоят мекунанд ки бояд мо ҳамин модаро ки редиска ҷудо кардем, шафтолу бояд моро ҳамя кунем. Ха, инҷа кор гуногун аст. Ина модар омада, Аллоҳ шоҳид ки ина ака Сабурҷон қадию бачаҳо гап заиста буд, ман аз таҳти дил пурсидам: сумта мегирӣ? Гуфт: ҳо, розӣ аст, дар квартираи люкс зиндагӣ мекунанд, фарзандош қати кор кардастанд. Биё як кор кунед. Ман ака деҳқонию шамайда майда. Дӯстони меҳрубон, ин иҷа ҷои савзӣ ай, яъне ки тозака тенҷи ҳамин ҳозир шумо савзӣ ҷудо кардастею ин савзӣ, яъне ғайб меяд, мекунед, яъне ки палет мекунед, пара гавзан, яъне ки шумо инҷа палет чӣ мекунед, вай мегирад, дар мошинча мебараш. Туғри, чанд каш ҳамҷа кор кардасти, акаҷон? Чанд каш кор кардасти, мардак? 4 сол чӣ кор кардастуде? Бо алҳамдулилла меган 10 000 ойликоту хестиян. Туғри, аз ҳамин моҳ дурусттараш. Соз, ака, тенҷи, биё салом кунем. Ака, ман ҳамата съёмка менем, фора нафора. Кор чӣ хелай? Ҳамин ойликтона гирифта истоде? Одамои бедокумент, ҳамаи намуд шахс кор карда истода. Туғри, квартироту нафт, хурд хӯрок хуб, ягон мушкилӣ нест, иншаалло. Соз, чанд қаш кор дорӣ, ака? 2 сол кор карда истодӣ. Охи дига намедонам, ба худои мардума чӣ нишон мутим. Ина иша дӯстомон, ака, ялав мебарам. Салом алейкум, ака, созе, тенҷе? Наги, илтимос, снимать накунед, ай хинактан. Соз, ака, чанд қаш кор кардаисти, акаҷон? 2 сол чӣ кор карда истоди? Коро хубанд, ойликото время мети, ягон мушкил надоре, иншалло. Барори кор, акаҷон, барои ютуб снимать карда истодам. Хуб, хуб, ман аки ҷо бурам. Иҷа бародар, шумо переборш мекунед, ғайҷуша мегиред ки просто трозуш мекунед? Салом кардам қад шумо, он бахшиш пешум нест, ба худо. Соз, ака, ё биё, ина снимать накун, дай хина, а бача, снимать накун. Акаҷон, чанд қаш шумо кор кардастед? 9 моҳ кор кардастед. Ҳар моҳо ойликотон мегиред, ягон мушкили? Кор гуногун мешава, мақсад як рӯз савзӣ, як рӯз картошка, як рӯз себ, як рӯз чӣ мегӯян, редиска. Барои ӯ дафъа мо редискаро съёмка кардем, ҳама омада гуфтем: мо редиска нишон дод, редиска кор менем. Ба ғайри банан ҳамаи намуди фрукти аст. Он авҷа харбуза десодам, туғри десодам, харбуз, харбуз, ҳамаи намуд кор ҳастанд. Худованд қуввату битиям барори кор, акаҷон. Ман табра майда майда. Бародари азиз, нигаҳ кунед ки ман ҳар як чизе нишон метиҳем, гуфтем ҳамун гапҳои худам ки деҳқонӣ нишон метиҳем. Нигаҳ кунем, деҳқонӣ, ина бо ҳам редиско. Бисмиллоҳи раҳмони, намекушимаш. Салом алейкум, модарҷон, созӣ, хуб ҳастед, тенҷи? Салом алейкум, здравствуйте. Тоҷики шумо? Русай? Как здесь у вас работа, нормально платит каждый день, ну то есть каждый месяц, не обманывает? Потому что это мы выкладываем в YouTube. Салом алейкум, падари азиз, чӣ шумо, ба ҷур, тен? Тағоҷон, мо акумадаам деҳқонӣ съёмка кунем. Чанд қаш кор карда шуде? 2 сол шид. Фанду фиреб нест, ойликото мегире, ҳама хуба, иншаалло, барори кор. Тағоҷон, акм нигаҳ, шумо чанд қаш кор мекунед? Номтон чия? Айёвони шумо, яъне Тоҷикистони? Тоҷикистон, Тоҷикистон басай. Яъне чанд қаш кор карда шумо? Общем, як солу 3 моҳ шудоса, нигини моҳ 3 моҳ рафта. Асадло гуфта, ака Асадло, ҳамҷа аз рӯи худо фақат. Фанду фиреб, масъалаи маблағ ҳаст? Не, не, не. Ану ки чунон рискло Сабур? Сабур марки зурай, дара кор сиёсати зур будай, ва кор шуд. Не, алҳамдулилла мо видео карагиму 100 нафар ҷо модари падар шаврӯз кор карда истодаанд. Шу кор будай, ҷошо шу. Зарплато чӣ хелан? Чанд бор мегиред? Ду бор. Я аванс. Боз бор шунидам ки 10 ҳазори хел доранд. Ҳамше гуфтан хебо хеле насе. Я медуне барои чӣ шуда? Барои ман омадам инҷа видео кардам. Бо 10 ҳазор баланд шуд то биёяд. О бачо биё. Раҳмат бар бародар. Шу ҷой шу маъқул одаму кор сар пас карда рафт. Хуб, ман наки нишон падари азиз. На силма нако. Ман ҳам коршона нишон тиям. Бародарони меҳрубон, нигаҳ кунед ки ман кори шуморо нишон. Здравствуйте. Ина иш сердере, да? Это сердере называется. Ина ҳамчунин кор мекунанд то уҷара. Здравствуйте. Как дела? Как зовут вас? Ольга. Ольга, сколько уже работаешь здесь? Третий год. Ну, я на подработке. А, вы третий год работаете? Это на подработка сейчас, да? А, как здесь работа? У вас не обманывает, оплачивает вовремя? Все вовремя. Вовремя, да? Я извиняюсь, сейчас просто мы это выкладываем решение. То есть то, что вы работаете, не обманывает? Не обманывает. А, вы с 7 утра до 7 вечером, с 7 вечером до 7 утра работаете, да? Да. А, оплата вот прямо от бухгалтерии получаете, да? Рука это прямо бухгалтерии. Получаете, да? Просто некоторые жалуются, чтобы, ну, или, не знаю, или не работали, или они хотят, чтобы поставили там место, якобы не дают зарплату. Такого нету, да? Нет. Ни одного человека. Никогда не было. Вот, ребята, вот, к сожалению, я по-русски плохо знаю. Не было, да. Да. Вот, всегда все вовремя, всегда, да. День в день. Бародари азиз, инами Олга, да? Да. Ами апай Олга ма омадем, ина аз пеш пурсидем, ҳаракат дорем, аялам нишон медиҳем. Иҷа модаро бисёр мехоҳам хела нишон медиҳем, аммо ҳар як кадимаи модари мо розӣ ки неста нишон намедиҳем. Модаро барори кор, ягон та шуморо съёмка надорам, беташвиш. Спасибо, Олга. Ина дӯстон меҳрубон, ёра сердере меган, ам хел мекунанд, метапанд шу. Мо мерем тарафи бо инаи редисго. Э бача, салом алейкум. Чӣ ном дори акаҷон? Баландтар гап зан ки Солеҳ, чанд сол чӣ кор кардасӣ? 5 сол. 5 сол чӣ кор кардасӣ? Ҳамин масъалаи кор фанду фиреб нест иншалло? Агар фанду фиреб бошад, мо қариб 5 сол ҷуда кор. Худованд қувват додари азиз. Дар ҳамин мошин ҳамин чӣ меган я? Бригадир ест? Худованд қувват бите бародари азиз. Ассалому алайкум аку. Хуб ҳастед тенге? Раҷури акаҷон. Хеле расид ман аки илтимос дар хона ки намефорам салом кунӣ. Ба он хотир айдуру салом. Кор бор чӣ хел ака? Чанд қаш кор мене? Чанд сол чӣ кор кардед инҷа? 2 сол. Шумо чӣ ака? 1 сол шидо. Маблағ ту намегире? Ягон мушкилӣ надора иншоалло. У дафъа ҳами сердере ра съёмка кардам. Дар гуфтиян ки мо ҳам сердере кор омадем. Сердереш меганам я? Редиска, редиска. Редиска кор омадем ба ҳамон хотир гуфта истодам коро гуногунанд инҷа. Туғри карточка мешавад, харбыз, тарбыз. Гуфт ҳам хейман шунидам ба ғайри банан ҳамаи кор, ҳамаи намуд мевагӣ дар инҷа, яъне ки хӯрока ёфт мешавад. Туғри худованд қувват битиям барори акаҷон. Мардума чӣ гуфтани биёянд кор ё не? Фанд фиреб мешавад. Иншалло қувват битиям аяло нишон битиям завода. Хуб дӯстони азиз, завод хеле калон аст бародарони меҳрубон. Агар видео гарчанде дуроз аст, ман ҳаракат мекунам ки ба ҳар як қадами шуморо нишон битим то як модар падар бибине ки модаро дар оҷа чӣ қадар кор карда истодаанд, аммо мутаассифона иҷозат надоранд баъзеш ки съёмка кунанд барои падару модар доранд, хеш тавор доранд, намехоҳанд ки бибинанд чи азоб ё ки дар ин хинак тинагӣ ё ки дар ин Россия иҷо кор карданд. Ин қобча карточкаанд дӯстон. Ина карточкаро меғалта. Ич салом алейкум. Ин чанд кило вазн дора? Ҳамин карточка нишон наметин. 25 кило аё? Чанд хаш кор мекунӣ? 2 моҳ шид. Сумта ҳар рӯза гирифта шуд, ҳар моҳ гирифта. Худованд қувват ту бародар. Ҳамин касе розӣ нест, ман съёмкаш наменем, натарс. Не, не, мушкиле надорад. Хуб. Ассалому алейкум бачаҳо, ёш, чӣ хеле? Хуб акаҷон, тенҷи. Карточка чӣ дорӣ? Чанд қаш кор кардӣ акаҷон? Қаш кор кардӣ акаҷон? 4 сол шид. Ойликтона гирифтаисти ҳама вақт? Аки видео ман ҳами деҳқони аралаш бода ба он хотир ҳама иҷоро нишон додастем ки ӯ дафъа мегӯям редискаро нишон доди ҳама редиска омада. Яъне шумо бригадири акаҷон иҷа чанд сол шихту? 7 сол ши кор мекунӣ? Мақсад ҳамин масъалаи модарое ки меоянд ҳамиҷа туғрӣ фақат ҳамин кори сабоб кор мекунанд ё ки модаро картошкарам ҷудо мекунанд чӣ хел аст? Не ман дидам ки ҳозир редиска ҷудо дорам. Занако мақсад кори сабуканд. Ина 25 кило ё ки баъзе ҷудокунӣ мешаванд чӣ мешаванд ин бачаҳо ёш мекунанд туғрӣ. Худованд қуввату битиҳад барорту битиҳад. Хуб биё салом кунед акаҷон. Синима накунад синима дай хинак. Соз акаҷон чанд қаш кор мешуморам? 4 моҳ шид. Сумка мегири во время акаҷон. Худо қувват диҳад. Салом кардем акаҷон. На синима на салом намени бача. Ака Сабурҷон ман ялав гашта шудам аку. Минус минусай плюсай ялам нишон шумети. Чанд қаш кор мекунӣ напурсидам ака? 6 сол шуд. Худо қувват диҳад. Ҳама хуб аст барори кор акаҷон. Ман ҳамин новичокора кофта ҳастам алҳамдулиллоҳ ҳама плюсҳо. Иҷа шафтолу ҷудо доред. Шумо чӣ картошка ҷудо надоред? Салом алейкум. Ё ки мегирез айкор? Хубетӣ? Чанд қаш кор мебародар? 10 моҳ шид. Шумо чӣ? 1.5 сол шид. Ака ҳами честно гап занем. Ҳамон гуфти худум риши суннатӣ дорам, ҳама мусалмонем. Шумо то во время мегирӣ? Ягон фанди фрем нет иншоалло. Хай муборак шад 10,000 дига ойликора хезурун диҳан. Квартира дар ҳамин ҷои масъала инаи милиса полиса чӣ хелай? Ҳама хуб аст. Худованд қуввату битиҳад барори кор. Азиз як модари гай ба қабр кардем, оз суҳбат кунем. Салом алейкум. Модарҷон сози тенҷӣ? Номи чи ай? Баландтар гап зан ки карам. Чанд кас кор менад? Як моҳ шуду. Дар ҳамин як моҳ чанд бор ойлик мегирӣ? 3 бор шуд мегирӣ. Чанд сумӣ? Як ҳафта кор мекунӣ 14,000. Як ҳафта кор мекунӣ 14,000. Ба ҳамин модарое ки бекоранд ё ки хованд ё баъзе модарое хафа нашаванд агар ки мебахшанд ҷугиёро дар назар дорам металбанд аз ҳама гуфтанӣ ки биёянд кор кунанд ё не фақат ҳақиқата гап зан. Ҳамин Аллоҳ шоҳид ки ман намебарам ҳамҷара кисе бигӯ ҳамая мемонам ман. Яъне ки кор хуб аст ё не барои занҳо дар ҳамҷа? Кори сабук ё? Ҳозир чикор карда шуд худо дар инҷа? Ҳамин уборка карда шуде ё? Хона мере. Худо қувват диҳад хуб модарҷон. Дори азиз баъзе бародаро бо хафа наша ки модарро қабиде не. Яъне ки пурсидаастум ки занҳоро ҳам бовар кунанд ки то чикор кунам ҳаминҷа кор кунам. Салом алейкум ака. Нагрез биёҷа. Номи чи акаҷон? Қурбонхуҷа ака. Чанд сол чикор кунед? 6 сол. Иҷа ягон касе ҳаста ки ба ғайри одамое ки 100 каса омадаги бо 5 моҳ 6 моҳ дар кор карда бошанд? Чикала масъала кор чӣ гуфтани мардума кор биёянд ё наёянд? Бародари азиз ман ҳамчунин инҷа сабзӣ ҳастай, пиёз ҳастай. Яъне ки шумо ҳамин падона ҳуҷ намекунед. Ҳамо палетш мекунед, яъне ки меёра переборш мекунанд модаро ё бародаро перебор мекунанд, палетш мекунанд, дар ё қопчаш даридаге дар қопчаи нав мегузоранд, палетш мекунанд, ин мошинкаҳо инта мегиранд мебаранд шуд. Ҳар чи ҳаст ба хотири Худо, ба хотири шумо ҳамин рекламаву ҳамин гапи чапи мо. Хуб бародаро, ба ҳамон хотир биёед кор кунед. Яъне ки ин складошон беҳад калонанд, заводошон калонанд. Ин иҷа себҳо ҳастанд. Ина себ дар иҷа олуву шафтолуву зардолуву хулоса ҳамаи намуд чиз дар иҷа дида мешавад. Худованд ина бо ангур дар иҷа. Яъне ҳамиёра перебор менам. Мисоли гап ки ин ҳами ангур меяд аралаша ҳамия мегири дар яшки тоза мегири ё ки шафтолуша ина бо қилеҷонша чӣ меган тамоми намуди чиз дар иҷа дида мешавад. Тамоми намуди мевагӣ гуфтам ба ғайри банан ина ё тарбуз дар иҷа бу ина гулкарамаш мегӯем капуст чӣ меган хулоса ина иш ҳандала чай уна уҷа харбуза. Хулоса аз ин ки меҳрубонам ба Худо ба хотири Худо ба хотири шумо омадам дар соат 92 соата бибинам соат 4:33 барои шумо ман омадагиам дар ҳамҷа ки кор кунам. Ина бо ӯ тараф мерам тамошо кунем. Салом алейкум акаҷон. Созе бародар. Саломат. Хуб, исми сиё ки наҷиха. Чанд қаш кор кардӣ агар? Ман ай 2016. Ай 2016 кор кардӣ. Қаш ба он дакабарори кор. Ҳамин компанияда чанд ҷо гаштем. Ҳамин компания мегардон. Иҷа снимат мекунам. Контракт мебандам дар складу аренда мекунам. Складошон карона ё? Иҷора мегиранд, мешинам, молат буд мешавад, бо ҷош ҳалиш мекунам. Ата коргарон ҳам коргарон мераванд. Коргарон ҳам састан. Хак ёшо бо меоянд, бо пир шудагӣ, ёш бо 30 сол рафтагӣ, ёш бо пенсия мераванд. Муҳим ин аст ки дурӯғу фанду фиреб дар масъалаи маблағи ҳаққи кори коргар нест. Тугри? Рости гап мо ҳаминҷа чанд сол шуд кор мекунем, масъалаи гапҳо шудагӣ нест. Ойла нав ба наздикӣ қади бо ойликомона бардоштам. Ҳо, ҳозир чӣ гуфтанд? 10,000 10,000 гуфтан бардоштан ту? Чанд категория айдан, яъне одамои коргарои техникӣ. Ин техникӣ маблағшу баландтар. Маблағ ай ба ҳисобу ино як сутка кор мекунанд, 2 сутка дам мегиранд. Шумо аз соати 7 саҳар то 7 бега? 7 бега то 7 саҳар, бо сменаи рӯзона ҳастан, 7 саҳар то бега. Худованд қувват ёб. Ман бубрам ба мо ҳаракат дорем, модаро падаро кас ҳастанд бекор биён кор кунанд. Салом алейкум падари азиз, чӣ шумо? Наги синема накун. Хуб ҳастӣ? Мумкин аст гап занӣ? Хуб ҳастӣ тағоҷон? Аз куҷои Тоҷикистонӣ? Ай райони 5. Чанд қаш инҷа кор мекунӣ? Як моҳ шуда. Дар як моҳ чанд қаш сум гирифтӣ? Чанд бор? Ҳар ҳафта. Чанд сум мегирӣ? Шумо бигем оформить кардаги ё ки чӣ мегӯям тари? Ман нелегал нафаҳмидам. Яъне ҳастае ки пастани кор мекунанд, ҳастае ки ҳар рӯза метавонанд ҳар ҳафта сум мегиранд. Ҳар ҳафта. Шумо ҳар ҳафта не? Ҳар ҳафта чанд сум мегирӣ? 10,5. 10,5 ҳазор. Боз шунидам ки 10,000 га бо хезунам. Худо қувват бидиҳад. Барои шумо азиз. Ба мардум чӣ гуфтанӣ? Ина чанд солаи падарҷон? 62 сола падар омада кор карда истода. Бародарони бекор, бародароне ки баҳона мекоӣ, занҳо кор кардаистанд, ё падарҳо кор кардаистанд, биёед кор кунед. Ина рақамҳо дар экран. Ҳамчунин падари азиз кор кунанд. Туғри не? Худо қувват бидиҳад, бачаҳоро ба қаф кунем қатъия. Аяла ҳамин реально нишон дода истодам ҳар кадом. Худо қувват падари азиз. Хуб дӯстони азиз, ина имо чӣ қарид омадам. Салом алейкум. Мумкин аст шумо дар YouTube биёед? По-русски поможешь поговорить? Узбек? Да, узбек. Да? Интервью на интервью, брат. Не бойся, это YouTube бросает, не кусает. По-русски тоже не понимаешь? Нет. Узбекша bilmayman. O'zbekcha gapiraman. Ha, o'zbekcha. Брат, akajon чанд қаш кор кардӣ инҷа? 2 моҳ қати акаса. Ҳар ҳафта сум мегирӣ ё ки моҳона? Ҳар ҳафта. Ай Узбекистоне шумо? Масалаи маблағ фанду фиреб нест? Нест. Обманывай нету, да? Каждую неделю вы берете деньги, да? Вот сейчас слышишь, чтобы подняли еще зарплату на 10 тысяч. Да, да, да. С первого числа начали. Да. Дай Аллах, чтобы вы долго... Сколько лет вас? На 58. 50. Это сколько будет? 60? 65. 65, да? Дай Аллах вам здоровья, брат. Дай Аллах здоровья, брат. Узбекша bilmayman. Sorry, брат. Салам алейкум, брат. Узбек, таджик? Понимаешь по-русски, да? Не понимаешь? Тоже. Тоже ёк. Дай Аллах здоровья. Работайте. Ката раҳмат, брат. Бародарои узбекам кор мекунанд, баъзе бародарон дар инҷа мақсад намедонистанд. Хулоса ки ин складшон дар ҳаминҷа ҳамаро ман аялам съёмка кардам ки бо наге, яъне ки инҷа карточка перебор мекунанд, на инҷа ҳастаи мақсад карточкаро ҷудо мекунанд, ҳастае ки дар редиска кор мекунанд, ҳастае ки дар капуст кор мекунанд. Дӯстони меҳрубон, ҳамаш барои шумоанд. Бо инаи дар инҷа холодильник шуна. Дар ин холодильник фақат борошона мемонанд. Хуб дӯстон, видеорам гарчанде дуростарам шава, ман ҳаракат мекунам барои шумо ҳамёра бикунам то бимонам, то бубине ки дар ҳақиқатан кор рафта истода иншааллоҳ. Хуб дӯстони меҳрубон, хай бо чӣ бигӯм, ҳамаро нишонто додам. Бачаҳо ёш барои шумо карда истем чун. Хуб дӯстон, барори кор ака. Э, шумо чуа саротуа басте? Фаҳмо, фаҳмо. Барори кор шуморо. Акай Сабурҷон, ман тамоми ҷоро гаштам, алҳамдулиллоҳ, ба ҳама суҳбат кардам. Ба шумо бурборӣ барори кор худо қувватон бидиҳад иншааллоҳ. Масалан касе ки ҳаст биёяд корхонаи мо ягон фанду фиребӣ надорад. Иншоалло ки ҳар як шахсият сумша мегирад. Инҷа ҳастанд фарзандои мардум бисёранд дар дарун инҷа. Иншоалло раҳмон ки чизе ки аз дасти мо омадагӣ ҳаракат мекунем, ёрдам. Бале, дӯстони меҳрубон, бо ҳамин дигар замон видеоро тамошо накунед, чӣ корай бикшед, нигаҳ кунед, кор кора нишон додем. Ба диққат бинанд. Агар ки телефона акам успед накард бардоштан, яъне ки дар WhatsApp нависед барои кор, иншоалло занг мезана, адресҳоро мемона. Мана ҳаракат мекунем, акам адресҳоро бинависам. Биёед кор кунед, биёед кор кунед. Падарои 65 соларам диди кор кардастиян, модарорам кор кардастиян. Акай Сабурҷон, аки як нуқта бас аст, агар шӯрат не, ки мо 26 нуқта ҳама ҷоро нишон додем. Хуб бародарон, Худованд ҳифзтон кунад, барори кор, кушоиш кор ва шумо бурдборӣ ва акаҷон саломат бошед. Ҳазор раҳмат. Неста, неста, салом алейкум. Шӯрат ку, шӯра. Ҷиан. Ҷиане грези чӣ хеле? Аҷур, хен. Саломати хуб. Ҷа хуб ҷома. Ҷа хуб ахан. Ани? Кор кор ва чакчак менем. О бача. О видео о чакчак менем баҳтара. Оз ҳамҷо кор кун. Ман телефонам блогерам. Салом дӯстони меҳрубон, хуб ҳастед? Инҷа саломати хуб ку аллоҳ ҷон бакне. Эй, воз бас ки даини ман медро. Ча? Ман медро. О, дай гап зан. Ча, чанд кас шуда? 18 кас. Ба TikTok? О. А, тамом. О. Ина я. Алейкум. Дом. Эй, о TikToker, блогер, чӣ дошт? Чӣ дошт? Я блогер гуфта аппарат дар чӣ дошт? Гуфти кари хоҳиш бутес, амати бутшаш, порчаш. Як рӯз ҳам мешноси блогера. Салом дӯстони меҳрубон, хуб ҳастед? Инҷа саломатӣ ҳамадон хубанд. Дар складем, дар ҷои меваҳо имрӯз дӯстони меҳрубон тамошо кунед. Омадем шабакаи хати бародаро, блогеро, яъне ки ҳақиқати корро ҳамаро нишон бидиҳем. Бибине бача, лабай. Оҳо, бачи мехӯрд. Шумо даже мена бовар надоштед, ба он хотир вардуту бибинед. Дар абид будан я соат чи? Бас чӣ доштиян? Бо чӣ меги охир? Хуб дӯстони меҳрубон, се кас. Салом алейкум. Э, савоб, савоб чесабдан. Савоб, шумо меҳнат кард. خب خدا را ببارد چی بپرسم یا خدا دستیم بارک. سلام علیکم. مردم لایک بزنه، مردم لایک بزنه. اینا мардуми лобой ҷо даҷа узбекҳо хати тоҷикҳо кор мекунанд. Духтарои узбек хати духтарои тоҷикҳо ҳам ҳастанд. Ҳама ҳаст даҷа. Ман овози шуморо дақиқ раст намефаҳмам. Апа чӣ хеле созӣ куҷа го? Эй не, нишонат намету. Исна нишон мету, савол метум. Айҷо мешавад? Айёво мешавад? Батра нишон наметум. Постоянно кор мекунӣ? Чанд сими ойлук мегирӣ? Як ҳафтсад. Чанд қаши кор кардеса? Як ҳафта шид. Вазъият чӣ хел аст? Кор вазмин нест? Ҳурмат иззат байни коргаро 100%. Во время обед, перекур. Ме чӣ мегӯям духтаракое ки ҳамин дар беруно ҳам мақсад биёянд? О, ина да апа муру мега биёед кор кунед. Раҳмат апа, саломат бошед. Ина парида парида мерава кор. Оу, чӣ? Эй, аку ман намедонам чӣ. Не иҷа ҷилгатол намедонам, унам духтарак гуфт ки ман айёвонам. Э мардум, 14 нафар бизанед лайка дар шумо ҷонум. 14 нафаре чорка ин ай ҷам эфир дайо. Дар YouTube. Дар YouTube эфир дайо. Ина Холов. Иҷа начальник, иҷа Холова. Холов. Холов бародар, ин завода чӣ хеле ӯй кардӣ бародар? Чӣ ба лавод ларзидӣ? Он ӯ духтарак ку? Он ӯ духтарак ку? Он костюми ҷинс дора, айёвони худатон буда. Он аҳа. Ой намо, айки ҷош. Медонам ай. Бана пурси ҳамаро, пурси ҳамун шана пурси. Хай ҳаме гуфт ки айёвонум гуфт. Бара бугӯ шики намеам айёвон ай короче. Не мега банда. Бара бугӯ тез ки. Майли. Бародаро 6 нафар лайк заде дар ҳами YouTube. 18 нафар ене бачая лайк бизане. Ками кадоми акай Фирдавс, акай ки кадоми да ками кор дар кор бошад, дар ичка бинависа адресдора, номерои менеҷерша метем, иншоалло биёяд кор кунад. Занако кор кардесиян, ина занако, ина занако. Боса ҳеҷа кор меҳнат дар кора, меҳнат, ҳаракат. Ина 20 нафар, 20 нафар дар YouTube бизане лайка. Бизане лайка, бизане лайка, лайка. Нами ҷакуина нигоҳ кунед, ҳамаи миллат кор мекунад, ина занакҳо ҳам коршону қақини неста. Ман ҳамин ёл мекунам, уқа кори қини неста, ина ё упаковчикан. Мақсад бачаҳоеш ҳастанд ки корҳои вазмина мекунанд. Бо ҳар кас кори хича дорад. Ака занако фақат дар упаковкан? Занако фақат редиска тоза мекунанд. Кори сабук. 500 грамм, 300 грамм. Кори сабукак, сабукак. Баъд ака ё мақсад инами одамое ки ҳаминҷа кор мекунанд, дар куҷо бисёр хоб мекунанд? Ҳамин территория квартира дорем. Квартира, то есть квартира айшо тихчона, худон айшо тихчона. Ҳама мо меоем, метиҳем, шу мераванд зиндагӣ мекунанд. То есть ҳамин чизоро шумо таъмин мекунед, не ки маблағгузориш айхчона. Айхчона, бале. Ҳамин хел аст. Алейкум салом. Ина ин ака Сабур 99 ҳа. Ин акам Алло баракат шуда болои сари ҳамин тоҷикода полни ҷавобгар. На бие бародаро кор кунед. Дар болои сари шумо ягон миллати дига газават намекунад. Тоҷики худмонай. Алҳамдулилло. Ака як соат кор мекунанд, чанд қа перериф доранд? 2 соат кор мекунанд, 10 минут перериф. 2 соат 10 минут перериф ҳай. Мақсад ӯ чи обед 1 соат, обед 1 соат. Ман бояд кор кардам, сабур намад. Ай бобоҷон 88 сабур намад. На бародаро, якго алейкум. О, мешара ама. Иҷада нигоҳ кунем, ойлик чанда, соати корӣ чанда, то чанда. Нигоҳ кунем бародаро, ойлик косиман ҳамиҷада ака хати гап мезанам. Иҷа соат хат неста, иҷа смена хат. Аввали моҳе ки медрои кор мекунӣ, як моҳ, як моҳе ки аввал да кор мекунӣ, сменат 1700 сомон. Дуюм моҳш автоматӣ 2000 мешавад. Ҳамин 2000 мешавад. Бачаҳое ки дар тикток шитаке, ман дар иҷа эфир даём. Ман иҷа ҳам гап задесам дар ютуб. Ина иҷа дам, ина ҳам тикток истодаге мардум. Автоматик 2000 мешава, ҳозир бе ҳамо ака куҷо шид, ман ҳамо акара дар бораи выходной савол бикунам. Ҳеҷ ка. Бека савол савол меган. Салом алейкум, дӯстони азиз, худованд нигаҳбонту боша. Акна медунам, охина 28 касаги лайк бизан дар лидкар ино. Короче, мо дар ҳамҷа омадем, хати бобои лангарӣ, хати шӯҳрат, хати бисёр қориё ҳама омадем. Чӣ қадар шахсе, қариб 200-300 нафар аз ҳамин видеоҳои кардагимон алҳамдулилла омадиян, кор кардастиян. Бовар накунед, бародарои азиз, ҳама ин ҳамин мардум, ин ҳамин халқавӣ, ҳама ин модарон акшар неста, ин ҳама ҳамия айми бигем 200 та шаб, 200 та рӯз мардум кор кардастиян. Иҷа беҳад калонай. Ҳар чӣ кардем, ба хотири худо, ба хотири шумо кардем. Ба ҳам хотир, дӯстон меҳрубон, касе кор дар кора, ман рақамҳоро дар описании видео мондагиам, мутаассифона дар экран монда шуна мешавад, барое ки ин эфир аст. Биёед кор кун, ин ин тараф ҳама кор рафта истода, бародаро. Чӣ бигум ки нагуфта? Ака бобоҷон, дар сообщение ҷавоб те. Ташаккур. Ки дӯстони меҳрубон, ман ҳама акса нишон дода наметунам, мутаассифона. Нигаҳ кунед, ҳамаям бародаро, ина лангари инора овардам ба ҳамҷара. Ина ё харбиз ҷудо карда истодианд, ёш мақсад тарбиз ҷудо карда истодианд. Ина ёш чай не намекунем. Ёш чӣ мега? Не, натарс, ҳеҷ касе намекунем. Инамҷа чанд модар кор кардаста? Зиёда хеле. Салом алейкум, худе модаре. Не, съёмка ту надорам, съёмка сини хидмат. Ҳамат хубе? Салом алейкум. Хадамот аз ҳисоби канали мо омаде. Ягон кас ҳаст? Шумо омаде? Не, мо омадем, барвақт. Чи аз не, ҳичи наге, мушкили иҷа надорам, модарҷон. Коро хубан, охи беташфиян. Так то корай. Чико мени? Сами главное сума бития. Чӣ чӣ? Сума метиҳан, охи вақт беташвиш. Худованд қувватам диҳад, модарам. Саломат бошед. Худованд сабр ки модаро, ба худо даи мардонавор кор мекунем. Ман аллоҳ шоҳид ки дар метрои Лубниё ҳаррӯза мебинам, мутаассифона шумо меҳнат мекунед. Ин ҳамия мақсад қалафурта чӣ мегӯем, ҳамия кор мекунед, аи су мегиред, ко хунука, ко гармай. Модарое ҳастанд, хоҳарои баъзеҳош ҳастанд, мутаассифона ки ҳамин суми сабу кофта чӣ корое намекунанд. Паноҳ бар худо, раҳмат ба падар модар. Ма шуморо нишона метим чӣ ката. Не, таъриф дорам бечоро. Хуб, дӯстони меҳрубон, ман як видеоча мекунем иншоалло. Эфир кардам, ман нишон додам шуморо. Ай ҳамаро ман нишон дода наметунам, баъзеш мегиреза, баъзеш зиқӣ мекунад. Ҳама кор рафта истода, иншоалло. Ҳаракат кунед ки касе кор дар кора, илтимос, ҳамон лайкото бигзоред, касе кор дар кора бия кор кунад. Худованд ҳамаи моро нигаҳбон боша. Ман ҳозир як видеочаи коротко мекунем, мо айҷа мерем, соат 2 шаб шуд, пагаи бо кор рӯзи якшанбе. Хуб, бо читон бигум? Худованд ҳифзтон кунад. Ина бобои лангарим дар ҳамҷа нигаҳ дор. Бобои лангарӣ, саломат гуфтаистем бачаҳо. Хоб, шумо шуда истодиян. Ина шӯҳратҷон. Хай не, бачарам. Саломат бошед. Саломат. Модаро дар оҷа салом гуфтаистанд. Гуфт ака бобои лангарӣ як 20 кас, 30 кас дар болоам. Бобои лангарӣ салом мегӯянд. Ба худо қасам. Брат, ақаллан раҳмат чун гуфт ки ранги дигар духтаро аз ин метро охи ёра не, ё дар хонаҳо, ё дар хонаҳо шуман. Мо модаро дар там хо. Дидед зо каса. Худо нистон кунад. Хуб, худо нистон кунад. Иншоалло бо чақчақ мекунем. Ман видео мекунам, хуб. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар ҳамин корхонаи ҳиҷомаи Бобоҷон 88 дар метрои Люблино дар пеш кафе Баракат. Ин ҳамҷо биёи хис бо насиханаш ки. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, мағфирату бачаҳои азиз, дӯстони гиромӣ. Ҳоло қарор дорем дар макони акай Бобоҷон 88. Чунон ки мебинед, шукрона Аллоҳ, муддати як сол ду соли ахир валлоҳу алам фақат ба тариқи интернет тамошо мекардам ва дуо мекардам ки Худованд як рӯз манам насиб кунад ба ҳамин макон, ба ҳамин бочкашинӣ ва ҳамин ҳиҷомакунӣ. Хай соат замуша Худованд туғрӣ овард. Ина имрӯз қисмат насиб будааст, омадем. Ба ҳамаи шумо таклиф мекунем, пешниҳод мекунем, марҳамат биёед. Шукрона Аллоҳ, шарт шароитиш хуба, беҳтаринай. Гуфтаем гапҳои ахборо ки бо стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ Ба аст. талабати ҷаҳонӣ ина иҷа нишон ки пеш тайп ина иҷа нишон. Иҷа деҳқониш кор. Ина иҷа шабги ҳо мардака би. Бачаҳо ё шабги. Шайх Аҳмадҷон аз. Шайх Аҳмадҷон. Чӣ мекунам? Асобу тари даҳварда. 24 соат телефонш хомӯш нест. Теш намекунам. Ба ҳама шумо илтимос мекунам ки бачаҳо биёед, нархҳои дастрас, нархҳои хуба ба назар ба дигар ҷой. Ина фитобочка медрой, душ мекунӣ, ай душ меброи маса, ай массаж, ҳиҷома, ҳама ҳамин хизматрасонӣ 2000. Бачаҳо ёш биёед. Ҳоҷи хай мен та съёмкаш менам. Ҳоҷи та съёмкаш менам, ба худат лента мени қачиш мени. Биё. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳмат.